Имом Бухорӣ раҳматуллоҳи алайҳ дар китоби Имон гуфтанд: бобу ҳаловатил имон, боб дар бораи ҳаловати имон. Ҳаловат аз калимаи ҳалво гирифта шудааст, яъне ба маънои ширинӣ, таъми хуш. Ҳаловати имон яъне имон ҳам таъм дорад, лаззат дорад ва лаззати имонро воқеан шахсе мечашад, ки хеле ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳадиси поён сифатҳои он шахсро баён карданд ва чашидани лаззати имон ин лаззати рӯҳӣ ҳаст ва лаззати маънавӣ ҳаст. Ва Имом Бухорӣ раҳматуллоҳи алайҳ дар китоби Имон беҳуда чунин бобгузорӣ накарданд ва ҳадиси 16-ро зери боби ҳаловатул имон зикр карданд, ки алан ба қироат ва тарҷума ва шарҳи он иншоаллоҳ шурӯъ мекунем. Дар ин ҳадис ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: се хислате ҳаст, ки дар кадом шахсе агар он се хислат ёфт шавад, ваҷада ҳаловатал имон, ӯ ҳаловати имонро мечашад. Гуфтанд маззаи имон, таъми имонро мечашад. Гуфтанд се хислате аст. Инро иҷмалун қаблал баёни ва тафсил мегӯянд, яъне иҷмол аст пеш аз баён ва тафсил. Пеш аз он ки ин се хислат чӣ хислате ҳаст баён кунанд, аввал гуфтанд ки се хислате ҳаст, ки дар кадом инсон агар он се хислат ёфт шавад, таъми имонро мечашад. Гуфтанд ан якуна Аллоҳу ва расулуҳу аҳабба илайҳи мимма сиваҳума. Хислати аввал ин ки Аллоҳ ва расулаш барои банда аз ғайри Аллоҳу расулаш маҳбубтар бошад. Аз ҳама шахсиятҳои дӯстдоштатарин барояш агар Аллоҳ бошад ва Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам бошад, аз ҳама бештар волотар ва олитар агар Аллоҳ таоло ва расулашро дӯст дорад, аллакай ин як хислате ҳаст, ки банда ба чашидани таъми имон наздик шудааст. Воқеан муҳаббати Аллоҳу расул ин асли дин аст, ки боиси тамоми дигар тоату ибодатҳо ва тасдиқи суханҳо, ин ҳама аз муҳаббати Аллоҳ ва муҳаббати Расулуллоҳ маншаъ мегирад. Яъне боис мешавад, сабаб мешавад муҳаббати Аллоҳ ва расул, ки банда итоати Аллоҳу расул кунад. Баъд ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам хислати дуввуминро баён карда гуфтанд, ки ан юҳиббал маръа ла юҳиббуҳу илла лиллаҳ. Як мардеро дӯст медорад, як шахсеро дӯст медорад, фақат ба хотири Аллоҳ таоло дӯст медорад. Ба хотири Аллоҳ таоло дӯст доштан чӣ? Яъне бояд бандаи мусулмон ҳар як шахсеро дӯст дорад, ки Аллоҳ таоло он шахсро дӯст медорад. Аллоҳ таоло мо медонем, ки мусалмонҳоро ҷумлатан дӯст медорад. Боз дар байни мусулмонҳо пайғамбарҳо, саҳобаҳо, уламо, авлиёуллоҳ, толиби илмон, ҳофизони Қуръон, масалан, ё шахсони парҳезгор, ростгӯй, ба тақво, ин гуна шахсҳоро Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло дар Қуръони Карим хабар додааст, ки Аллоҳ таоло дӯст медорад. Яъне мо ҳам бояд дӯст дорем. Дӯст доштани мо бояд бо дӯст доштани Аллоҳ таоло мувофиқат кунад. Ва сеюмин хаслатро баён карда гуфтанд, ки ва ан якраҳа ан яъуда фил куфри кама якраҳу ан юқзафа фин нар. Ҳамон бандае таъми имонро мечашад, ки кофир шуданро бад бинад, аз имон ҷудо шуданро бад бинад, чӣ хеле ки ба оташ афтиданро бад мебинад, чӣ хеле ки ба оташи дӯзах афтиданро бад мебинад, ҳамин гуна кофир шуданро бояд бад бинад. Бинобар ин Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳам дар дуоҳо мегуфтанд, ки я муқаллибал қулуби саббит қалби ала диник. Эй зоте ки қалбҳо дар дасти ту ҳаст ва қалбҳоро ба ҳар тараф мегардонӣ, қалби маро дар дини худ устувор ва собит қадам гардон, ки дар ин дунё мусалмон зистан ва аз ин дунё мусалмон вафот карданро барои мо насиби рӯзӣ гардон. Метарсиданд аз кофир шудан. Ва касе ки аз кофир шудан агар тарсад, ӯ Ӯ таъми имонро мечашад. Агар ин се амалҳоро кадом бандае ки иҷро кунад ва ин хислатҳо дар ӯ ёфт шавад, ӯ таъми имонро мечашад. Ва мақсуди имоми Бухорӣ аз овардани ин ҳадис дар китоби имон он аст, ки чӣ хеле ки шахси саҳеҳ таъми асалро, масалан, ширин дар меёбад ва ҳаловати онро мечашад, ва дар акси ӯ шахси бемор асал дар назари ӯ таъмаш турш аст, ва касе ки бемориаш бартараф мешавад, камтар сиҳат мешавад, аллакай таъми асалро каму беш меёбад. Ҳамин гуна мардум дар чашидани таъми имон гуногун ҳастанд ва ин далолат мекунад, ки имон зиёд мешавад ва кам мешавад. Барои он ки баъзе инсонҳо таъми имонро начашидааст ва баъзе инсонҳо боре чашидааст, баъзе инсонҳо чандин маротиба чашидааст, баъзе инсонҳо монанди Шайхулислом Таймия ҳамеша саҳару бегоҳ дар ҳар як лаҳза таъми имонро мечашиданд ва хушбахттарин инсон буданд дар он замона. Аз чӣ аст? Аз таъми имон аст. Аллоҳ субҳонаҳу ва таолоро пурсон ҳастем, ки барои мо чашидани таъми имонро насиби рӯзӣ гардонад. Воқеан ҳадис бисёр паҳлӯҳои зиёд дорад, мешавад ки шарҳи васеъ дод, вале вақт кифоягӣ намекунад. Валлоҳу аълам, ва саллаллоҳу васаллам ала набийина Муҳаммад ва ала олиҳи ва саҳбиҳи аҷмаин.